салом бародарон, курби асъори имрӯза. Рубл камтар хамид. Видеоро то охир бинед, ҳамашро мефаҳмед. Бунашавед Тоҷикистон ба пеш. $100 1020 сомон. Дар бонки Эсхада 1020 сомон. $100. €100 бошад 1081 сомонӣ. 100 еврои аврупоӣ бошад дар бонки миллӣ 1080 сомон, дар бонки Эсхата 1080 сомон мебошад. $100 амрикоӣ дар бонки миллӣ, дар бонки Эсхата, дар бонки Алиф 1020 сомон мебошад. Кани мо ба рубли русӣ медиҳем. Бародарон, 1000 рубл 142 сомону 50 дирҳам шудааст. 1000 рубл дар бонки Алиф 142 сомон мебошад. Ба 1000 рубл дар дига бонкҳоям фарқият надорад. Лайк камонед, подписатсия кунед.